салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номеротон акам? шаҳри Ҳисор, магазин 162, рақам барои тамос 938 83 28 88, мегафон 007 11 63 63 ва вилон 985 80 79 33. агар хоҳед ки нархҳои ҳаррӯзаро айму фаҳме, сомона инстаграм ҳаст, медуре инстаграм стройматериал мезанед, сайти ма ҳамунҷа мемонад, ба хотире ки нархҳо ҳар рӯз алиш мешаванд. метавонед ки бо дураи нархҳои ҳаррӯзаро ай ҳамун сайт фаҳмед. раҳмати камон ака. саломат бишед. салому алайкум ака. нархҳои трактори як камакак маълумот медодед? 15-50 4 метра. донаш 98 сомон донаш. як кубиш $295. 15 сороковкаи 4 метра. донаш 83 сомон. кубиш $295. кубиш сороковкаи соб. ино 15-45 ки 6 метра. кубиш $295. донаш мехалта 146 сомон. 15-45. онаи даҳаки 45. даҳаки 45 ки 6 метра. донаш мехалта 100 сомон. кубиш $295. аниш 12 ки 45 ки 6 метра. кубиш $295. донаш мехалта 117 сомон. 12 ки 45. анай бруси 18 ба 15. кубиш $340. донаш меғалта 627 сомон. 6 метра. тоза сасна. 18 ба 15. 18 ба 15. унауш ҳастак. унауш 15 ба 10. 15 ба 10. кубиш $340 ваям. донаш меғалта 348 сомон. 6 метр дарозиш тоза сасна. ине димовкаи ниҳаки 6 метра. димовкаи ниҳаки 6 метра. донаш меғалта 55 сомон. ниҳаки димовка 6 метра. ини рекаи 5 ба 5. 5 ба 5 меган 4.5 ба 4.5 ё метрчон 8.5 сомонай. 8.5 сомона я 6 метраш меғалта 51 сомон. унаваш рекаи 5 ба 4 метраш 7.5 сомонай. я 6 метраш меғалта 45 сомон. инай 15 сороковкаи 6 метра. кубиш $295. да як кубиш 27 аз 7 мешавад. донаш 121 сомон меғалта. инай 18 сороковкаи 6 метра. ина 18 сороковкаи 6 метра. кубиш $295. донаш 147 сомон меғалта. 147 сомон меғалта. як кубиш 23 аз 10 як дона дора. онамаш 20 сороковкаи бале 20 сороковкаи 6 метра. кубиш $295. як кубиш 20 аз 8 дора. як донаш меғалта 161 сомони. болош расим как можно. 20 сороковкаи 6 метра. нукша усна. саснай тоза да ка 100%.
Инай рекой 5 ба 5 пирра. Метриш 12 сомон. Рона 5 ба 5. Тоза сасная. Я 6 метраш мегалта 72 сомони. 5 ба 5 тоза. Инай 20 ба 5 пирра. Рона 20, рона 5. Кубиш $380. Донаш мегалта 259 сомони. Ё 12 ба 5 пирра. Кубиш $380. Донаш мегалта 152 сомони. Ани нош 10 ба 5. 10 ба 5 пирра. Я кубиш $380. Донаш мегалта 130 сомон. 10 ба 5 тозаи сасна. Инай 15 дюймовкаи 6 метраи заводской. 15 дюймовкаи заводской кубиш $330. Донаш мегалта 86 сомони. 15 дюймовкаи заводской. Ё шама мечида? Я ҳамичия. Я ҳамичия. Ино 20 сороковка буд, ки гуфтим сороковкаи 6 метра. Ино ҳамин чиза. Донаш 61 сомон мегалта. Инай 20 дюймовкаи 6 метра. 20 дюймовкаи 6 метра. Донаш мегалта 115 сомон. Он устунгиш 18 дюймовкаи 6 метра. Ҳа, ино 18 дюймовкаи 6 метра. Донаш мегалта 101 сомон мегалта. Ино заводскоям. Ини рекаи 4 ба 3,5. 6 метра, метри 6,5 сомон. Я донаш мегалта 39 сомони мегалта. 6 метр тоза сасна. Ина бо дюймовкаи 18 4 метра. Кубиш $290. Донаш мегалта 6 сомон. 18 дюймовкаи 4 метра. 12 шамаса, 10 шамаса ва ям кубиш $290. Кубошон яка. Ини рекаш. Река ҳамаш яка. Ҳа, река иҷа ҳамаш яка метри 6,5 сомона. Ё арзона. Сороковкаи 5 метра, 15 ба 4. Короче, донаш мегалта 110 сомон. 5 метра. Ина 12 дора. Донаш мегалта 85 сомон. Ани 12 сороковкаи 5 метра. Донаш мегалта 85 сомон. Ина бо 18 сороковкаи 5 метра. Донаш мегалта 120 сомон. 20 сороковкаи 5 метра. Донаш мегалта 130 сомон. Ани 10 ша. 10 сороковкаи 5 метра. 10 сороковкаи 5 метра. Донаш 70 сомон мегалта 5 метра ани ҳамаш. Ино ҳамаш 5 метра. Хай 15 ҳам сороковкаи 6 метра. Гуфтаги. Ҳа. Донаш 121 сомон мегалта. Ба ҳафтако ҳастай. Ини ҳафтако ҳастай. Барои чорнавой гирифтесам, барои ҳамхали чизо гирифтесам. Ё хай донаш мегалта 32 сомон мегалта. 6 метра ям дарозиш. 6 метра дарозиш. Ин рекаи 5 метра. Ё метришон 6,5 сомон. 5 метра, 4 метраш ҳам ҳастай. Ани шашакоша. Ҳамин шашакоя донаш 25 сомон мегалта 6 метра. Ин барои патолог, моторог барои ҳамхали чизо мегирам 6 метра. Инаи ниҳаки дюймовка 6 метра ниҳ ба 2 меган. Барои чорнавой порнавой мегирам. Донаш мегалта 45 сомон мегалта 6 метра дарозиш. Инаи бруси 20 ба 20 6 метра, бале. 6 метра донаш мегалта 1040 сомон. 20 ба 20 рона 6 метр дарозиш. Хай 15 ба 15, 12 ба 12. ҳаста ҳамон ҳамуч ҳаста. 18 ба 10 ҳамон ҳамуч ҳаста. Инаи 18 45 6 метра. Кубиш $295. Донаш мегалта 181 сомони.
6 метр дарозӣ. ин тахтаи листивяк ака. Листивяк яхе одамо даркун меша барои лестница сохтан, барои поли гов. И тахтаи мустаҳкам меша ки падзакасанда ё ҳар одам даркун намеша. ё бариш 14 сороковкаи 6 метрая донаш меғалта 140 сомонӣ. 6 метр дарозӣ дора. Шифири ҳисор якум сор. Шаҳри ҳисор якум сор донаш 43 сомонӣ. 43 сомон 100% гарантия, мақсад 10 сол гарантияш қатия ё. Ваям ҳамин чиза, ҳамин шифири ҳисор. Ана шифири қазоқ. Инами шифири қазоқай. Ина шифири қазоқай донаш 57 сомон меғалта. Донаш 57 сомон меғалта шифири қазоқ. Иам гарантия дора. Вайшам ҳамин ин стопка машакан. Ха иам шифири ҳисори дидем ко зи гарантия дора. Ана шифири Юсуфҷон аста. Иам ҳамин ҳисора я гачак мебурора. Нахои. Иам ҳисора гачак мебурора. Ё донаш 44 сомона. Иам гарантия дора. Мақсад ба дили пир 100% гарантия. Ё пишти пеш ҳар чи яка. Ана шифири ҳисор сирх. Ани свети сирха. Барои вид сирха дага? Не, ё барои светиш гарантия дора. Мақсад 10 сол, 15 сол ба дили пир гарантия метиҳанд ки светиш намерава гуфтааст. Светиш просто сирха. Ино дона 60 сомон меғалта. Дона 60 сомон меғалта. Ина шифири текстил аст бу. Шифири Душанбе. Ина рақамш аст. Ина рақамои телефон дора. 100% 999 46. И номери ҳами завода гарантия дора ба дили пир 100%. Я метуне ки бо дура ҳами рақамои шифир 999 46 номерош аста занг зане пурсе 100% гарантияша бо хучон дар бураш маълумот метиҳанда чӣ ки гарантия дора ба дили пир 100%. Текстил. Шумо хеле волна ва ёра намебинед? Ҳа ҳамсоё дора мақсад 75 сомон фурӯхтастиян. Шифир волнаи Россия, бале. Чӣ хеле намудо ҳаст? Волгоград аста. Волгоградаш чанда? Ана Волгоград чӣ намедонам. Волгоград ки наовардам намедонам. Волнаш? Волна 75 сомон фурӯхтастиян. Ваям аки дора гарантия дора ё. Некин ҳози ки ай сабаби ки бисёр хадавот бисёр мардум талабшон бисёра ба ҳамин шифири ҳисор текстил Душанбе ё хубан. 100% гарантия ки дорам бурдеса задесан ягон бор шикоятам шидагӣ неста. Иншоалло аввалиш худо бо гарантияш қати. Афимака манзилатон номеротон ака? Шаҳри Ҳисор, магазин 162, рақам барои тамос 938 83 28 88, мегафон 007 11 63 63 ва вилон 985 80 79 33. Агар хоҳед ки нархҳои ҳаррӯзаро айму фаҳме, сомона Инстаграм ҳаст. Медуре Инстаграм стройматериал мезанед, сайти ма ҳамунҷа мебинам ба хотире ки нархҳо ҳар рӯз алиш мешаванд. Метавонед ки бо дураи нархҳои ҳаррӯзаро ай ҳамун сайт фаҳмед. Раҳмати камол ака. Саломат бошед акаҷон. Рафтем ака. Ай арматуротон размерошон нархошон ака чанд? Я арматури 16 ака. 1 метриш 7.5 сомон. 6 метр ай? 5.85. И 14. 14 шон? И 6.5 сомон. 6.5 сомон. Метр шуд. Ҳо. И 12. И 4 сомону 90 дирам. Иш 10 ака. И 4 сомон 10. Ой, не 12 метр бош аст. Не, я ҳамо арматура ки дигар бо дигар фирмода чанд ҳамо фирмо мешавад, чанд завода мешавад. Ака нағдиш ҳамо ленс мемона, ҳама яка. Нағдиша нишон додем. Баъд арматури #tag дорем бо. Меро гуфтем? Ҳо. Я арматури 1 метриш 3 сомону 20 дирам. Минута машгул. Тавом чи? Лама. Я минута машгул. И гладкий. Гладкий о. Гладкий 10-12. Ага, дахаш. Дахш
4 сомон 80 дирам, 12-аш 5 сомон 80 дирам. این طرفش ва якам арматура дароз бошад, 12 метр бошад. 12 متر. همون نرخ 12 مترش ҳо هست. ҳамун нарху 12 метрош ҳаст, 22 12 метра медорад. Бас сетко аст ҷода. سیتکاتون Сетка 10 ба 10, 15 15, 20 ба 20 аст. 10 و 10ش 10 ба 10 17 аст. 15 ба 15 13 аст, 20 ба 20 10 аст. چی داره؟ این سیمی ریفلون яка 1 килош 10 сомон. Шидбандиш ҳам 10 сом, визалиш ҳам 10 сом, ҳамаш 10 сом. همش 10 سومه. О, сафедош 12 сом, ена ваш сафедош. این سفید. Ена ушу сафедош. این سفید. این چیه؟ Дамкрато аренда ё. аренда. ҳа. دانش چند میته؟ Як рӯзош 50 дирам. 50 درهم. ҳо. آها نمرات و منزلتون کم؟ 886 11 61 61. بازار سخنرانی شهر حساب. رحمت کم کن؟ خوب مثلا. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. саломат бошед.